рӯзе аз рӯзҳо бо кӯмаки Парвардигор мо корхонаи хусусӣ, дақиқтараш сети барбершопи замонавӣ бо номи Зайдон кушодем. барберони моҳири шаҳрро даъват намуда ба кор қабул намудем. рӯзи якум хапу хамӯш сипарӣ гардид. рӯзи дуюму сеюму чоруму панҷум бошанд, аз рӯзи аввалина фарқе намекарданд, чаро ки дуконамон навтаъсис буд. коргарон аз ҳисоби бемизоҷӣ на, балки аз ҳисоби бесабрияшон корро бас мекарданд. бисёриҳо мехоҳанд яку якбора пояшонро дар зинаи садум гузоранд. хоҳари очаи баъзе баднафс намраки. дилшикаста намегардем, дар худ шиор гузоштем: ҳар ки таҳаммул мекунад, бурд мекунад. сабр меваи ширин аст, аммо на баҳри ҳама. қадру қимати корхонаро нафаре поймол намесозад, ки корхонаро бо меҳнату заҳмати зиёди хеш барпо гардонидааст. мутаассифона на зердастон ва на миёнаравон инро дарк намекунанд. дар ҳама ҷодае қадам мениҳем, инсофу раҳм доштанамон шарт ва зарур аст. ҳатмист, ки дасти хайр дошта бошем. ҳатто як амали кӯчаки неки мо метавонад бар мо сабабгори файзу баракоти беандоза гардад. ҳар ки шод гардонд ятими хастаро, боз гардон ҷаннати дарбастаро.